Салом, духтарои аҳли гурӯҳ. Ози ма да шумо тарзи қолаб поракунӣ даҳани киртара нишон медиҳем. Пеш ай пора кардан ма аввал меркагириша нишон медиҳем, ки чӣ хел пешаки киртаи тоҷикира меркаша мегиранд. Аввал дар манекен мефаҳмонам, баъд қолаб поракунира нишон медиҳем. Духтарои аҳли гурӯҳ, чӣ хеле ки гуфтам, шумо дар манекен нишон медиҳам. Ана кокеткаи тоҷикӣ якта буд, ма дар ҳамин ҳозир шумо нишон медиҳам куҷоша чӣ хел бояд мерка гирем. Вақте ки мо киртара пора мекунем, мо аввал бояд кокетка тайёр кунем. Кокеткара меркаша гирифтан духтаро ай куҷо сар мешавад. Шумо бояд ай ҳамин нуқта ман чӣ хел ки нишон додам, гардан ай тарафи мисол ай тарафи қафо шумо бояд гардана чен кунед. Гардана ки чен карден духтаро, бо якбор ай ҳамин нуқтае ки шумо чен карден кушоди гардани клиентона ёфтен, ай ҳамҷа бояд шумо якбор аввал китфа чен кунед. Баъде ки китфа чен карден, бо як борига обши чен кунед. И барои бо яке дар кор мешавад, гуфта намешавад ки мумкин яке туғри нагира китфош ба ширинаи чен кардагито мумкин туғри нагира. Барои як бор обшиам чен мекунед. Баъд ҳамин нуқтае ки шумо гардана ёфтен, ай куҷо бояд гардан даҳани кирта сар шавад ё ки гардан сар шавад, шумо ай ҳамон нуқтааш даҳани киртая чен мекунед. Анамихел рост мобайнда кушодишам ҳатман чен мекунед духтаро. Ҳатман анамихелам чен мекунед. Ҳастае ки бо ман хел гирди калон мепӯша ки китфакош бояд борик биёяд. Баъд дарози кокеткаам то мобайн. Анамихел то мобайна чен мекунед. Клиенте ки ҳастае ки мега ҷаша борикаки 3 сантиметр 4 сантиметр например май даҳак мекунед. Занакои пеши баршон калонда духтаро ҳатман бояд ай болои барисина ай боло бояд биёяд. Ай болош хеб слишком болои бадам агар гирифтем безеб мебиёяд духтаро. Баъде ки дарозиша чен карден то иҷа, кушодиша ҳатман чен кунед. Айнами куҷое ки даст манхел тамом мешавад, манхел гардиши таи каш меравад, ай ҳамҷа шумо бояд кушоди пешона пеши баранхел пеши кокеткара шумо бояд чен кунед. Баъде ки и тарафа чен карден пешака, ай сари китф то куҷора мехоҳад омадан, мисол то куҷоя пройма гирдиш дар куҷо тамом шавад. Ҳастае ки манхел ман инҷаро дароз мепӯшанам, ай болои манхел сина мебиёяд, маълум шиданаш намехоҳанда ҳастаем ки бояд баҷо кунам. Ҳастае духтарое ки ман инҷа май даҳак мепӯшам, барои ай ҳаминҷа ҳатман чен кунед чанд сантиметр мехоҳад. Баъд ай ҳамин нуқтае ки шумо чен карден буд карден, ай ҳаминҷа шумо дарози қада чен мекунед. Пуштакам ҳамихел айнан чен мекунед духтаро. Дарозиш чен мекунед чанқе маъқуле, кушоди пуштак ай пешак бояд 2-3 сантиметр зиёдтӣ бошад. Барои вақти дастоша пеш карданда бояд кашиш нахӯра, дастош кашиш натиҳад, мақсад материал кашиш натиҳад. Баъд остин хат чен мекунед. Анако ҳози ма шумода ҳамин даҳани киртара бриданша нишон медиҳем барои қолаб гирифтан. Гардан мисол длина и ширинаи пешак и бари остина проймаша шумода ҳози ма дар коғаз нишон медиҳам. Бо диққат нигоҳ кунед духтаро. Оди кадам мефаҳмонамтона. Ана духтаро хушрӯ ма шумода ҳоз дар коғаз қолабрия нишон медиҳам. Пештара даврои пеш қолаб як қолаб буд, чанд ҳамаш як размер буд. Рости гап ҳама як хел мепӯшид. Даҳани кирта як хел, китфо як хел, кушоди як хел, ҳамин бузбалаву хароб ҳама як хел мепӯштанд. ҳозир ҳар кас фасони худишқативу меркои худишқатӣ духтаро. Барои ҳамин ҳозир ма шумода меркагирия қолаб дига ҳозир неста ки шумо як қолаба тайёр кунед дар чанд фасон, мисол дар чанд мерка, дар чанд клиентон будузен. Ҳар як кадамаш мегӯм ки меркаи хича дора. 7 сантиметр мегирем мешавад 14 сантиметр, га медузем мешавад 15. Вақте ки ай барш медузем мешавад 15. Тарзи аптачка часпонид ду намуда ман нишон додагиам. Бисёриҳо дар флизели мекашам, баъд дар пешак дар астарак мечаспонам. Ман дар астарак флизели мечаспонам, даҳани киртара дар астарак мебарам. Даҳани киртара мегирем ина 14. Ҳамия гирдак мекашем духтаро. ҳозир
дар бозор чӣ бисёр ҷадвалҳои ҳар намуда бисёр кушодиша шумо чен мекунед чанде дар кор боша хоҳе ранги тухмакча мебиём манхе борикак хоҳе манхе кушотарак амо ки размери майда қати пора кардестем барои қа майда тарак мегирем ша даҳани киртара мекашен манам хел вақте ки обработка карден духтен пешака хушуут карден баъд мебарен китфа ай боло 1 сантиметр монда як хати манам хел сарнишеб мекашен чӣ хел ки гуфтам ай пеши остин ҷоиб то тай каш меомада гира чен мекунен чанде дар корай манам хел чен мекунен мемонен ҳавая мекашем ба коғазу ба қолаби мо ҳозир ҳаминҷая ма ровна 13 сантиметр мегирам баъд гуфтам кушодиша чен мекунем кушодиш мана худаш аллакай тайёрай 14 сантиметр мумкин ай шумо 15 шава мумкин ай шумо 16 шава анамиҷашам чен мекунем гуфтем ку 5 сантиметр мемонем ҳама ҳамира мечаспонем духтаро манам хел бояд тайёр шава анака ҳамира чӣ хеле ки вақте ки шумо духтаро дар кирта медузен шумо аввал даҳани кирта тайёр мекунен китфа тайёр мекунен дига иҷора намебарен пуштак да мечаспонен баъд якҷоя ҳамин меркора мегирен и просто қолаб дестам қолаби даҳани кирта шумода фаҳмон дестам ки чӣ кор кардан дар корай мана духтаро манам хел қолабора тайёр мекунем мана ҳозир бо як тега сирдечка мекашем барои сирдечка кашидан ягон 4 сантиметр ё 3 сантиметр манам хел боло рости ҳамия бояд мо кунҷак кашем кушодиша чен мекунен ами аи кунҷ ба и кунҷ чандай мо болора чанд мондем болора қариб 8 мондем ин ҳаминҷа метавонем ки 7 монен ҳама ҳамия мечаспонем духтаро камакак полукруг мебиёен камакак зиёд не баъд бо и тарафша иам ҳамин хел китфа поён мекунем манам хел мебарем дар вақти духтан кунҷак дорак мекунем ки хушрӯ биёяд манам хел бояд сирдечка тайёр шава духтаро барои киртаи даҳани кирта кашилёк меган ку ҳаваям чӣ хел чен мекунем ҳозир нишон диҳам шумода ина мегирем гардана 8 ида беҳад вырезша калон гирифтан дар кор нест асос и хел кушодиш қати калон мешавад дарозиш қати не мегирем ҳамешам 15 ина амҷа чанде ки монден 8 амҷам 8 я 4 кунҷа мекашен духтаро айда тараф бояд анохе 4 кунҷа бояд биёяд
میکشم. من خیلی چرکنجا میکشیم. الان خیلی تیار شد. انا طرفی که یا طرفش کمک کجالک، اکدوم طرف که خواه طرفی روز، خواه طرفی چپ، خیش ما برشتون میگیرین. درنی همیده کلوله میکشیم. من خیلی یک پاره اومدن میگیرین. تا نیم شکی اومدین. کمکک بولو رفته. یاشه طرفی بیرون میکنین. کمکک یک پارشه با کمکک میبروریم. منم خیلی. منم خیلی میشوه. انا که ایره چکو میکنیم. جوشه تیار میکنیم سرازو. انا دخترای طرفی کشیدگی. نه طرفی نکشدش. من شما نشون میدم. منم خیلی تیار میشوه. کرتای قلبی کجالا یا که کشیلوک هم خیلی میگنشه. اینش دخترو میشوه. کاپیلکا کوزا چه خیلی میگن کو کاپیلکا فاسونی ای همه знаменитой. کجالا کشتگی بریدنده شما روز ببرین. انا جرا بو مشکی دخترو من خیلی روستک بریدم بو مشکی هم جرا کمکک اومدین میتونین طرفین خیلی بولو من خیلی شمکنین میشه.